یک بار دیگه سلام علیکم بردار توب ماشینا مرحمت ماشین نوبتی ماشین ارزونک تویوتا چی گفتی اکا نوشا هیلیکس مرحمت تویوتا هیلیکس ای فیلیکس ای باور کنین ارزونک کم طلا کار دارم یا بیسوفکاش قطعا پرپش کرده دیگه نروشکا کراسکاش همش 100% مرحمت همه کسا تماشا میکنیم لایک کار обязательно بزنه اکا میگه که سروچنا پول در کارای جای قرض دا قبولش کردم میگه جای چیزی دا قبولش کردم срочно пул дар курай нақша нархи дастрасай балной дискабалной заводской хичай балнош як 670 марамад як ҳолати салонша тамошо мекунем дарои қафо электропакет салон лата салон потолокш тоза кандагӣ шикастагӣ надоштай салонош дарои пеш 4 дар электропакет доштай блокировка дар доштай регировка боковой доштай коробка боша автомат хайна бо чиша дига нишон томтум объем моторш ба фикрим 2.5 ам хеле бародарҷон рости дар борош қа маълумот мо навардан хевардан партан додаҷон сиёмкашка ҳатман амира срочни да партан ним қа пеш кор дора тамом ҳуҷҷатош бу чидаги ака мега ай қайд мебро метимш нархш боша нархи дастрас 33000 сомон боз муомила дора солаш боша 1999 ё 2000 май хай рақамош ҳамемонун бо зери наварда занг зани дар тамос бигирен вати бардароҷон сечка элеганзи солаш чанда ака 99 сечкача объёмни тоза ай 97 бола уже объёмни мешаванд ё бардаро марамат элеганза камбудиш ҳами капотиш кам тарак хирошидагӣ буда шояд ба полировка брава нарава хай худо медонам дискои элеганзи хичай балнош 90 100% тана исиш дига созай не тарафшам кам тарак бардаҷоно краскаш паридаги ёро бисёрш дами муҳика мекунам ме тез мақсад пештарак меқабам мепарам ба ҳам хотир краскашон ранги химегӯи пес шидагия мақсад ба хайрай краска ҳамҷош камтар краска талабай марамат ҳолати тарафаш ягон камбудӣ надора ҳами ду детал бигем ҳамагӣ кор дора як чашко шақати багаж мебинем марамат ҳолати қафош ба фикрам кам тарак ҳамҷои задаги шпакиловка дора бардарҷонон марамат як ҳолати тағураша бинем полни губковат кадаги ҷои аккумуляторш ба фикрам пусидагӣ нест пусидагӣ боша агар ай тагам маълум мешава ира бовар ки бардарҷоно чашкош аз бас ки канда нашид калонка мондаги ҷиқидагӣ бадаи намешаваш канда даст ма бовар кунен зад ака мега чашкош да 100% гарантия метавон варид нестай марамат ҳолати салонша тамошо мекунем бовар ки кошон тез салон сели салон варианти ами элеганзи мебел салон меша 4 дарошон электропакет меша салоншон латасон айболош чухолои хушрӯ кашдаги потолокш тоза марамат ҳолати пешиш коробка боша механик 4 дар электропакет кондитсионер асер доштай пробегш боша 278000 як капоч ҳам мекушои бинем ака марамат ҳолати моторш и объем жа гашта ё ду да марамат ҳолати фартукаш ҳамаи пластмассош ҷошта фартукш нузада мақсад и ҳуҷҷаҳози як дар бораи ҳуҷҷатош бо маълумот метавонем чашкоша бинем чашкои пеш варид нестай объем дар ҳақиқатан ди тоза будай бардарҷоно агар автомат мешид бо зури бад мешид ё не ака ҷошам варид нест фукш ба фикрам гарантияш қатъи задагӣ надора барои ки швелеро ҳама чиш ҷоштай кондитсионер ба фикрам ях кор мекуна ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қа ака 7 моҳ ҳуҷҷати солона доштай мақсад утилизатсия ҳама чиш кадаги буда нархш боша 58000 сомон мега ака боз муомила дора рақамот ҳам мегӯй ака 905 68 77 00 марҳамат рақамот зери наварда занг занед дар тамос бирем марҳамат шерои нар подписчикои тоб мошиниҳо як мошин ёфтем мошини киҷои ака шаҳри красноярский мошин бронирований трезош дарош полни бронирован кадаги заводской бронирован кадаги марамат ҳама каса тамошо мекунем мошин мақсад раснамош кашидаги нест ака мега худо хоҳад ҳами бега ё ки пага бега ҳаракат мекунам тарафи москва кадом харидорое бошанд рақамоша мемонам ватсапша фақат мемонам
номери тоҷикӣ яка надорам. Мақсад пага ба фикрам ай Тоҷикистон берун меша. Номерои WhatsApp дар пасани кор мекунам, марҳамат тамошо мекунем. Ҳолати мошин умуман кор надора. Краска талаб нест, мошин тоза, датчикои бамперои пеш партроника. Марҳамат ҳолати танаш, мошин умуман кор надошта. Марҳамат ҳолати тарафаш бамперои пеш қафош партроника буда бардаҷон ду гурӯштела. Ба кавоёш мақсад қад мешида, рост мешида, даря блокировка карданда ҳамаш маҳкам мешида. 4 дараш бесключовой доступ да комплектатсияшон ба фикрам зури бадай. Марҳамат бисмиллаҳир роҳмонир роҳим, ҳама каса тамошо мекунем. И комплекта дараби бовар ки қапидаш намеша. Системаи музикаш мега мақсад хулас як гапи якай мо гапа кӯтоҳ кунем. Живои музика мега дар пешит мехонам. Мебел салон комплектатсияра дидесем бардаро скаменко, лифт, обогреватель, пардош мехеза, мешина. Бо чи электропакет, яч электропакетай димаш боша ай парда боло поён кунакша. Иҷо бошад климат контролоша, климат контролой мақсад кондитсионероша, чизоша яка, ҳама чиш. Комплектатсияша десем бардаро бовар кунина. Полни бронировать кадаги, баъд дарош худаш хича мекаша. Палисосан. Дарош ҳама камега бронировать кадаги. 4 дар электропакет, памят сидени, скаменко, лифт, бакавой қачак, регировка бакавой, ҳама чидро дошта. Комплектатсияш бардарои ҷон ба тариф аст, ҳама чизеро ҳами завод ёфта час монда. Ду тарафа мултирул коробка боша автомат, обогревфо ду тай пеш дига сидени, ҳам хунук мекада, ҳам гарм мекада. Монитор лаба яка? Не скорса бдаё. Як мотор шам мекшой бинем. Нигоҳ кунем бардаро чӣ қадар шахдаш мекаша. Пеш намекаша хича? Мекаша. Хича каши. 4 дашам бесключовой доступ, дискош бовар як ҳодиса. Бо чизошам опорниёшам типа спорт кадаги ки мақсад на таспа гуфта чӣ кадан заклипит кадагиан заводско. Як капоча кишо кабине. Марҳамат ҳолати мотораш. Мотор чанда 38 яка? 38 чанд силиндра? 8 силиндра мешава, 6 силиндра. 6 силиндра мешавам бардаро. Расходаш чанд қаякайра? Дар трасса 7 литр, берунаи шаҳр мега 12-13 литр мехӯрам мақсад дига. Спортай абманкоиш ҳама чӣ кор мекунам мақсад датчикои пеш ба партроник. Нархша чанд сум гуфтен ака? 160,000 сомон мега ака боз муомила дора. Вариантҳои алиш ҳам мешида мега ягонта Toyota Velfard боша мега алиш мекунем. Хай болош да бо сумон мета мега сумшон метем. Боша хитон маслиҳат мекунем. Мақсад бардаро номерои дастиш нестай, номерои WhatsApp шастай. Ака худо хоҳад пага ба фикрам сафар дора ҳаракат мекунад, номерои WhatsAppш дар тамос мебирояд, гирён меша. Чанда ака номерои WhatsAppт? 923 300 1050. Марҳамат рақамо зери наворда мебирояд, занг занед дар тамос бироед. Марҳамат бародарои ҷон, дар бозори нами хилмон айми Астраҷи дутаю сетай. Солаш бошад 2007 и Астраҷи опсияй бардаро. Мақсад ранги Астраҷи 2003 хел красони опси ҳама ҷош фарқ мекунад. Моторош, парогош, дискош, рулош, абисовкаш, ҳама чиш қариб комплектатсияш фарқ мекунад. Бигем ҳами опелои фулмон ҳамияй. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Солаш бошад 2007 сол. Дискачҳои опси задагӣ. Балношак 70-80 фоиза. Мошин умуман танаш кор надора. На ҳолати қафош, бамперои қафорам опсияй, парокшам опсияй, спойлеро часпондаги вообще фарқият дора. Марҳамат як ҳолати багажам бинем. Бовар ки худам дамроси ин мошинча маъқул шуд. Шторко ҳама чиш ҷошда қоилнак партаги. Маълума ин мошин бор умуман кам кашидаги баро ки стойко қатъиян парогош ай дастаи боркашира баъзешам ки хирошидагӣ меша. Ина ҳолати тарафаш крилиша тамошо кунем. Ҳама чиш заводскои хичай. Дари қафо ручной, скамекош латасонай болош чуқул кашидаги, потолокш тоза. Ду дар электропакет, ина рулош, шти приборош. Мақсад комплектация дига рулша дидесен, рулш фигура дора бардарои ҷон. Мақсад опсия ду тарафа мултирул дора. Изуруш бдайбуку коробка автомат, кондитсионер, ченҷер. Қонуни қоидавиш қатъи бидайку.
Я капоча мекшуяка. Мира капоча кшока. Боз як ҳолати матоша мебинем. Марамат ҳолати матоша бинед. Мошин фартукш бардоро 100% нузадай. Ба фаҳмиши худам матош боша, мотор як газ ба у коробкаи автоматиш конкретно қувват мекунад. Ба комплектация мошинам бад нестай. Нархам нархави зато уғи опс камай бардоро. Сумуш боша 80 чанд ҳазор ака. Чанд сумуш гуфти ака? 85,000 сомон ака мега. Боз муомила дора мега ягон конкретно муомила мекунем. Тонировка уҷатош чанд кая? Ҳамаш ямоя ё? Бё рақаму табугу ака. 908 22 22 69. Марҳамат рақамо зер навудай бардаро ҷон занг зане. Вариантҳои алиш ҳастай? Вариантҳои алиш набудай занг зане дар тамос. Марҳамат бародарои ҷон, навори навбати Volkswagen Passat каравани бовар ки каравани шай намухмо навди дестем. Будай солиш бошад 2007. И ака 2007 вагоне чи хеле вагона исондагия. Ака мега мошин вагония плюс минус я моҳ гаштагия. Марамат ҳолати танаш мошин пеш кор надоро. Бовар ки ҷо мошин дар омадеста. Ман ҳавогиришам қиин шуд. Марамат ҳолати қафош нархи борга асраҷи каравана. Мошин ба фикрам чод бровардаги тайёра дугуруштелаб да. Анам крилиш кам тарак шакидаги да. Ба фикрам ба полировкам мерава. Дари қафо электропакет, салон лата салон. Салонш бовар ки шода ки хушруб да. Марамат ҳолати пешиш дари 4 дар электропакет, блокировка дар дошта, регировка баковой қачавака ка? Ду тарафа мултирул доштай бардарҷона, коробка боша механик, мониторча, бигем айтафон айвай. Пробегш боша 278 ҳазор бардарҷоно. Орки механикаем, авио мотори чанда ака? Ди бензина як капоча кишо бинем ака. Марамат ҳолати моторш. Авио моторш дай гуфти ака? Марамат ҳолати ланҷиноно ҳамаш бовар ки пашка навиш судаги, ҳама заводскои хелиш судаги, ака мега задаги надора. Ака мотор коробка хадавай ҳамаш 100%. 200% ака ҷон. Нархш боша бардарои ҷон 69000 сомон. Боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 710 00 35 00. Марҳамат рақамот зер навуда бардарои ҷон занг занен дар тамос бурем. Марҳамат бардаро Hyundai Elantra боша. Солаш чанд ака? 2013 сол. Мошин состояниш бад нест, ай пеш мақсад худам дидесам бад нест, нормале. Фақат айн бампери пеш қати ависовкаш сухтагия, ба фикрам камтар кор дора, тамом. Фарша полировка мекунӣ, бамперша краска мекунӣ. Обод меша дискачош неки хушру. Ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? Тамом шудаги ака? Марамат ҳолати тарафаш краска талаб нест. Маравад не ҳолати қафош кор надора, камуди надора, крилёшам задаги нест, ҳама хелтани ки хушрӯй. ҳолати тарафш бошам, состояниш хуб. Дискачош беҳтарин, дискабалнош 90%. ҳолати салонша тамошо метунем бардарҷоно. Обогрев сидени, электропакет, кожини салон, салон зард. И ака истеҳсоли ки ҷой ака? Америка ё? И американкаш бида бардаро. Марамат ҳолати салонаш 4 дар электропакет, блокировка дар, ду тарафа мултирул, коробка боша автомат. Бо чӣ дошта? Обогрев сидени ду тарафа, кондитсионер. Пробегш чанқа боша акаҷони мо? Пробегш. Я пробегш абидан омад садқа. 169,000 гаштаги. Капоча мекушу акаҷо мардум я бинан мотор патоша. Нархшам бародаро нархи дастрасай. Люк доштай бардарҷоно. Ози ҳолати матоша қати ланҷинонош мебинем. Марҳамат ҳолати моторш. Мотор ака 1.6 ё 2 донс? 1.8 донс. Моторш мотори беҳтарин. Мотор коробка хадои расход дора акаҷон? Не, надора. Ҳолати чашкош варид задаги нест. Ака мошин задаги сахт дора ё надора ака? Надора. Нархш чанд сум акаҷон? 76,000 ака мега, бо савдо мешава.
акай вариантҳои алиш ҳаста ё суми нахт ака? میبینیم вариантҳои алишам бидай. мақсад ака мега вариантҳоро мебинем чӣ вариантҳо қат меган. хулас мотор ака мега коробка мотор хадои ҳамаш соза ягон камбудӣ надора. беғарза гуфтам ку бамперу фарош як полировка ки 100% меша. қадиам бампер расходи ҳамагиам фукуш 400 сомон мешавам. як бампер 250 сом да краска мекунӣ. ягон 100 сом дига зиёдӣ барои фаро метӣ ки як полировкаш кунад. нарх боша бародаро 76000 сомон мега. боз муомила дора. рақамота мегӯ акаҷон? 987 11 99 48. марҳамат, рақамо зери навода занг занед, дар тамос буред.